ассалому алайкум мухлисои канали Сауду ТЖ. Ҳама каса бардури азиз чӣ хелен созен хубен саломатиётон хубай настренотон созай гӯш кине ки денем зан омада чӣ рӯй кардагам ва чира гап мезанем. Мошин рӯй кардаги нест он кас мошини майда ё камаз ё трактори фурӯшӣ дошта бошед дар марӯи кинем реклама мекунам. Будкаи фурӯшӣ ҳастай. Як акада хонаи замини кредит дар кориш як ҷо дар кори дар видео гап мезанам. Хонаи замини сар мешавад ноҳияи Ҷайҳун яъне ки Қунсангир хона ҳастай дар шаҳри Ваҳдат шаҳри Душанбе. Квартираи аз он ҳастай дар ноҳияи Рӯдакӣ ноҳияи Ёбон шаҳри Хуҷанд шаҳри Душанбе ва шаҳри Бохтар яъне ки Қирған. Қизиқи видео ҳамияе ки дута квартираи арзонае. Якташ қариб 98 000 сомон, дигариш 105 000 сомонае. Ва дигар чизои арзон ҳам рӯй кардагам видеоро дар ба қизиқ то охиша тамошо кунед. хулосаи видео зури бадайда. Агар ягон кас мисол реклама дошта бошад замин хона квартира ягон чиз дигар барои реклама дошта бошен метавонед ки дар номерои WhatsApp бинависед ман рекламаш мекунам. Лайкора фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. Берим акус суста. Салому алейкум бародар, апал Фарӯз дар шаҳри Бухтар мебошем дар телефон музор. Иш камакак телефони модели навай, каме амекнен. Ама я дуна лайк душма бишкам ачак дар фанои худо бошем. Ҳозир дар телефон музори шаҳри Бухтар мебинам. Телефон музори кӯчаи Бавур мегам. Ина тамошо кунед. бардурои азиз макум мегзарем ба якум эълони имрӯза ба чиачки дор навора сар мекуна ба қизиқ шери нариса гӯшка. И квартира десем бардурои азиз қарор дора дар ноҳияи Рӯдакӣ яъне ки пештара номаш Ленинский район шаҳраки Мирзо Турсунзода деҳаи Мавҷ радиостансия мегуфтиянаш. Касе мисол ай ноҳияи Рӯдакӣ фаҳмид ки мак ҷоша гуфтисам. Як хонага квартира дар панҷум этаж қарор дора 68 квадратни метрай. Ремонти хона чӣ хеле ки дастурат десен 100%. Ов свеч мега ҳаста уҷратор 100%. Нархиш 220 000 сомон мега. беҳтарин нарх бовар ки як хонага панҷум этаж ноҳияи Рӯдакӣ 220 000 сомон. касе харидор бошен мисол занг бзанен ай канали Сауду ТЖ гирифтам бигӯяй номероро арзон мекуна. Агар мошинои 2011 боло боша болои сумаматен мешава ё ба квартира дар шаҳри Душанбе ё шаҳри Бохтарам алиш мекадай. Бо квартираҳои фурӯшӣ мега дорем дар доми барамбдагиш. Мақсади квартирара дора бо дигар хел квартираҳо мисол дигар хел вариантҳо дигар хел нархҳорам дора. Хулоса касе ки аз ноҳияи Рӯдакӣ квартира харем бардурои азиз инами якада занг бзанен маълумоти бештара бигирен. пули урусчам дар бар экран нависагим. мошинои 2011 боша болои сум бутен мешидай. беҳтарин вариант айда хулоса ва нархшам зурай. бардурои азизам мегзарем ба дуюм эълони имрӯза бо диққат ки гӯш кунед. дӯстони азиз будкаи фурӯшӣ барои чолов коктейл морожни фурӯхтан. гӯш карди шеринар. будкаи фурӯшӣ барои чолов коктейл морожни фурӯхтан. будкачаи фасонай размераш 1.5 ба 1.5 болош тинка дора ай борон тар намешай. хулоса оҳанаш оҳани бақувват қади сохтагиай. чархак дора барои исӯсу бурдан. адрес бардурои шаҳри Душанбе дай нархиш 2000 сомон мега. 2000 сомон бардурои азиз анахшу фикр кунем беҳад як чизи даркорӣ айда охи мисол барои чолов коктейл морожни метавонӣ ки буфурӯшӣ ё мисол метавонӣ ки ягон чи дига буфурӯшӣ. хай хулоса занг зада маслиҳат кунед срочнее. бардурои азиз мегзарем ба сеюм эълони имрӯза. бисёри бардуро хоҳиш карда буданд ки аз шаҳри Ваҳдат хонаи арзонбон як бародар мадарои кад бо диққат гӯш кунед. хонаи фиши қарор дора дар шаҳри Ваҳдат кӯчаи Эстигзар 6 сотиқ заминай 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ будай. ремонти хонаҳо миёнай светш ҳастай овша миёрӣ. ҳуҷҷатҳои хона 100% будай. ошхона баня ҳоҷатхона доштай. гирди хона маҳкам дарвоза часпондагӣ чӣ хеле ки дастурат десен. нархша гуфта ки 135 000 сомонӣ бигӯ. ина бардурои азиз 6 сотиқ 5 дар хона дар шаҳри Ваҳдат 135 000 сомон. касе харидор бошен занг бзанен мегӯян ки номероро ай канали Сауду ТЖ гирифтам шумода арзон мекуна. номерои Тоҷикистон шам ҳастай номерои Россияшда имо WhatsApp ҳам дора бардурои азизам. касе ки ай шаҳри Ваҳдат хона харем бардурои азиз занг бзанен бовар кунем беҳтарин нарх айда. дӯстони азиз лайкора фаромӯш накунем. бо як бор дига даётон биёрам.
бардури азизам хонаи десин қарор дорад дар ноҳияи ҷайҳун. Касе ки ноҳияи ҷайҳунро намедона, бардури азиз пештараномаш қумсангирай деҳаи чорум далина 34 ё 35 сотиқ замин бидай, 3 дар хона қатъи калдору веранҷкардагӣ кухни баня дар друншай, ремонти хона миёна бидай бардури азиз овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатош 100%, гирди хона ба сетка маҳкам кардагӣ, нархиш 165 000 сомон мега. Касе харидор бошем бо маслиҳат мешава мега. 34 ё 35 сотиқ замин бидай да бардури азиз, мақсад заминиш калони хушрӯ, ана 3 дар хона, нархиш 165 000 сомон. ва бардури азиз соҳиби хона гуфтагия ки алишам мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. касе ки бардури азиз ана квартираи алишӣ дошта бошен, ба инами хона метавонен ки занг бизанен. Квартира дар шаҳри Душанбе боша мега алиш мекунам ё 165 000 сомон мефурӯшаша, нашод нархиш бо арзон мекуна. пули урусӣ қатъи 1 141 000 рубл мешидай. дӯстони азизам, мегзарем ба панҷум эълони имрӯза. бо диққат ҳами эълона гӯш кунед. хонаи фиши қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Чинтепа, наздикии Пос. 2 сотиқ заминаи 3 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ, ремонти хона миёна бидай, ҳоҷатхона, ҳамом, ошхона доштай, ови качай дора бардури азиз, свечам ҳастай, ҳуҷҷатош ҳалномаи суд, сертификат дора. кадоме ки мисол гирифт, ба номи амӯ шартномаи хариди фурӯш мекунем мега. нақш бардури азизам 300 000 сомон мега. касе харидор бошен занг бизанен, бигӯян ки номеро райканали Сауду Тиҷӣ гирифтам, шумода арзон мекуна. ва бардури азиз соҳиби хона гуфтагия ки ана 300 000 сомон мегум арзон мешава, алиша мешава ба квартира дар шаҳри Душанбе. ягон кас бардури азиз квартира алишӣ дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода занг бизанен. ана пулаш бардури азиз 300 000 сомон мега арзон мекуна. маълумот чадарбар экран навистагим, бардури азиз занг зада маслиҳат кунед. касе ки мада подписатсия кардагем, бардури азиз, нами квартираи арзон насиби шумоае. гӯш кунед. квартира фиши қарор дорад дар ноҳияи Ёвон, духонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 65 квадратни метрае. ҳуҷҷатҳои хона 100%, ремонти хона замонавие. овсвеч мега пастаяни ҳасте, қариби хона да мактаб, магазин наздик бидай. квартира бардури азиз ба чизи чораш фурӯхта мешавад. нархиш 105 000 сомонӣ. ина бардури азизам, касе ки мада подписатсия кардагем, бардури азиз, ай ҳами канал бисёр чизои арзон мехаренда. ина квартираи арзон бардури азиз, ана дукомната квартира 1 этаж ноҳияи Ёвон, нархиш 105 000 сомон. камтар арзон мешава гуфтагиай. номерои телефонаша занг зада маслиҳат кунед. бардури азиз, ҳафтум эълонда омадем, бо диққатами эълона гӯш кунед. ана як акада бардури азиз, хонаи заминӣ кредит дар кӯриштагии шаҳри Душанбе, поёни бозори Корвон боша мега. хонаи кредит боша бардури азиз, поёни бозори Корвон, шаҳри Душанбе. 3 хона дошта боша, заминаш 2 ё 5 сотиқ боша мешава. сумша гуфта ки 250 000 сомон боша мешава бардури азиз, пешакӣ 105 000 сомонша ҳозир метия. мондагиша ҳар моҳ меспора бардури азиз. хеле хулоса фаҳмидем. мисол хонаи кредит дар кораша то 250 000 сомон ай поёни Корвон, мисол ҳами шаҳри Душанбе, 250 000 сомон нархи хона боша, пешакӣ 105 000 сомонша метия, мондагиша ҳар моҳ месупора. камтар маълумот дар бар экран навистагим бардури азиз, касе ҳам хеле мисол ана хонаи кредит дошта бошен, ҳам якада занг бизанед. бардури азиз, мегзарем ба 8 эълони имрӯза. касе тамошо кардеса, бига ки о ака тамошо кардесам, мегзарем ба квартираҳои фурӯшӣ. ин квартира десем бардури азиз, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, як хонага квартира дар сокилни этаж қарор дорад. сокилни этажа бардури азиз, касе намедона, и 1 этажа тагиш мешава.
як хонага сокулни этаж 38 метри квадратӣ дар шаҳри Хуҷанд 8 микрорайон нишда. Анадон бардури азиз навастройка квартира без ремонт коробка. Соҳиби квартира маълумот додааги ки ана як комнатаи фурӯшӣ дар сокулни этаж қарор дора. Шаҳри Хуҷанд бардури азиз наздики мактаби президентида қарор доштай. Нархиш 97500 сомон арзон мекунабу. бисёри бардури ғариб мо хоҳиш карданд ки аз ноҳияи рӯдакиам квартире арзон бимонед. Ина бардури аз квартира десен қарор дора дар ноҳияи рӯдакӣ. Як хонага квартира дар якум этаж қарор дора 37 квадратни метрай. Дом новостройка квартира без ремонт коробка. соҳиби квартира маълумот додагие ки як хонага дар якум этаж қарор дора ноҳияи рӯдакӣ повороти фабрика пишти мед коллеҷ. доми 6 ошёна мега новостройка шкатур монтаж шпаклёвкаша кардаги будай. дом бардури азиз будай. нархиш 140 000 сомон. касе харидор бошен арзон мекуна. пули уруси қатъи 968 000 рубл мешидай. харидори аниқ бардури азиз занг бизанен. квартира без ремонт коробка будай. бисёри чизоша кардагиян, мисол шкатур монтаж шпаклёвкаша кардаги будаяй. бардури азиз мегзарем ба 10 миллион имрӯза як квартираи арзони дигар барои шуморо реклама мекунам. бо диққат гӯш кунед. квартира десен қарор дора дар шаҳри Боғтор, як пештара номаш Қурғонтепа. духонага квартира дар 10 этаж қарор дора 44 квадратни метрай. дом новостройка квартирара навремон кардаги будиян. соҳиби квартира маълумот додааги ки срочно квартира қарор дора дар шаҳри Боғтор рӯ парои части СНГ дар беҳтарин ҷо мебошад мега. наздикиш та дутта мактаб садиқ мағозаҳо хулоса ҳама чӣ наздик буда. касе мисол ами квартирара бигира бурд мекуна. дар 10 ошёна қарор доштай ҷош мисол беҳтарин будай. масоҳаташ 44 квадрат мебошад хонара. падъабои тайёр будай 80% бардури азиз мисол ремонташ тайёр будай. нархиш 185 000 сомон арзон мекуна. бардури азиз бе навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз куҷое ки будкаи фурӯшӣ, аз куҷое ки хонаи замини фурӯшӣ, аз куҷое ки квартираҳои фурӯшӣ рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунам ки хая нархҳои зур буд. хая ки маъқул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дорам уяд доналае ки бепала биҷиқен касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунем бардури азиз. форатон ки видеои мара бардури азиз ана тамошо кунен, мисол 1 моҳ 2 моҳ пас тамошо накунен, ам як рӯз пас мисол ё ҳар рӯз тамошо кунен. каналда бардури азиз амуя доналай ки беплава подписатсияра биҷиқен ба видеоҳои ма шумо дар рафтан мегира. ва гапа бисёр намекунем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар куҷое бошен ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен, дасти кама набинен. ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментария рақами 5 звездара бинависен. ва фаҳм ки шумо то охири видеоро тамошо карден. худованд нигаҳбонтон бошад бардури азиз. хайяка.